Ассалому алайкум, тамошобинони муҳтарам. Ин барномаи панҷ саволи варзишии канали Гол ТЖ мебошад. Ҳозир мо дар яке аз кӯчаҳои шаҳри Душанбе қарор дорем. Меравем, мепурсем ва мебинем, ки одамони шаҳр чӣ гуна дар саволҳои мо ҷавоб медиҳанд. Ба канали мо подписаться кунед, лайк монед ва колокольчикро зер кунед. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ин барномаи панҷ саволи варзишӣ мебошад. Худатонро муаррифӣ кунед. Ман Самадов Дониёр. Ҳозир ман ба шумо як савол медиҳам оиди варзиш. Агар ба саволи ман ҷавоби дуруст диҳед, 10 сомонӣ бурд мекунед. Розӣ ҳастед? Розӣ ҳастам. Меравем якум савол. Кадом дастаи футбол охирон бор дар вақти СССР чемпион шуда буд? Чемпион мир ба? СССР, дар вақти СССР чемпион шуда буда. Оиди футбол. Дар вақти СССР чемпион шуда буд? Не, дастаи. А, клубош Динамо Москва, Динамо Москва. Динамо? Боварӣ доред? Во времена СССР стал чемпионом. Российской лиги, да? Последний раз. Потом СССР больше не стало. Российской лиги. Сейчас. Спартак Москва. Спартак? Спартак. Хотел. Да, мутаассифона, ҷавоби шумо нодуруст мебошад. Дастаи ЦСКА буд. Ассалому алайкум. Ассалом. Ин барномаи панҷ саволи варзишӣ мебошад. Худатонро муаррифӣ кунед. Ман Табассум. Фаррух. Шоҳзода. Миллати бозиҳои олимпӣ кадом давлат аст? Греция. Греция. Воқеан ҳам ҷавоби шумо дуруст мебошад. Табрик мекунем, шумо 10 сомонӣ бурд кардед. Бозиҳои хоккей чанд намуд мешаванд? В чем согласился? Ну, чор намуд. Да? Се намуд. Боварӣ доред? Нас же трое. Ақидаи ҳамдигарро ба инобат гиред. Се намуд. Се намуд. Се намуд. Хуб, ҷавоби шумо нодуруст мебошад. Бозиҳои хоккей чор намуд мешаванд. Бояд гӯш мекардед, вале шуморо хотиррасон мекунем, ки ба саволи дуюм мо ҷавобам надода бошед дуруст, 10 сомони шумо намесӯзад. Шумо 10 сомонӣ бурд кардед. Марҳамат, 10 сомони шумо. Ташаккур, ки дар барномаи мо иштирок кардед. Ягон гуфтание доред дар бораи барномаи мо? Ташаккури зиёд. Мо мехоҳем, чунин барномаҳо дар шаҳри мо зиёд шаванд ва мо ҳар рӯз пул бурд намоем. Ташаккур. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Ин барномаи панҷ саволи варзишӣ мебошад. Худатонро муаррифӣ кунед. Илоҳӣ бахшафа. Қурбон. Дар кадом намуди бозии варзишӣ тӯпро харбуза меноманд, аз сабабе ки онҳо монанданд? Американский футбол. Регби. Американский футбол, то, что в Америке играют. Регби. Регби. Ҷавоби шумо дуруст мебошад. Табрик мекунем, 10 сомонӣ бурд кардед. Апашка, агар мо ҳозир ягон савол нотуғри бигӯм, месӯза пуло? Агар дар саволи дуюмам ҷавоби дуруст натиҳен, 10 сомонтон намесӯза. Не ки агар дар саволи сеюм ҷавоби дуруст натиҳен, 30 сомонтон месӯза. Дэвид Бекхэм дар футбол ҳамчун кӣ фаъолият мекард? Как он, полузащитник он был, полузащитник. Полузащитник. Да, он был А полузащитник. таджикском как будет? А? На таджикском как будет? Ма полузащитник медонам. Ну вот, как полузащитник. Да. Полузащитник. Ҷавоби шумо дуруст мебошад. Хуб, шумо 30 сомонӣ бурд кардед. 30 сомон? 30 сомон, бале. Ман пул кальян намебурам. Дар кадом намуди варзиш Кубоки Стенли бозӣ карда мешавад? Кубок Стэнли — это Хоккей. Хоккей, да. Хоккей? Хоккей. Это хоккей. Боварӣ доред? Кубок Стэнли. Кубок Стэнли — это баскетбол, это хоккей. Нет, скорее всего, хоккей. По-моему, хоккей. Кубок Стэнли. Хуб, ҷавоби шумо? Это хоккей. Стоп, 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 стоп. Теннис, да? Не, тенниса нету Кубока Стэнли. Это Точно хоккей. Это хоккей. Хуб, табрик мекунам, шумо 50 сомон бурд кардед, бале. Зря қамашкалагим вақт. Меравем ба Меравем, чорум савол. Меравем. Чорум. Хотиррасон мекунам, ки ба Месӯзад. саволи чорумум, бале, агар ҷавоби нодуруст диҳед, месӯзад. Аз ҳама бомбардири беҳтарин дар таърихи Лигаи чемпионҳои УЕФА кист? Данный момент? Не, дар таърих, в истории. Роналдо. Это Роналдо. Не. Это Таърихи Лигаи чемпионҳои УЕФА. Лига чемпионов УЕФА. Сейчас на данном этапе же Криштиану. Ну, у него же больше всего мячей, нет? Сейчас. Я Или сказала это, в истории. Который за Реал Мадрид играл, помнишь? Я Табамбаджи Дашанков. Нет, Не, не, не. Нет, либо Рауль, Не, либо- не, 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 не Рауль, это перед Раулем, который был Де Стефано или как его? Нет, нет. Раз, два, Ну, опять Де Стефано. три. Давайте тогда, ладно, Рауль. Рауль? Это правда, верный ответ. Это Рауль. Рауль Гонсалес, да. Кто догадался? Ну, Курман. Вы Это молодцы, футбол, вы да. выиграли Да, это 70 сомон. Последний самый. Последний. Да? Последний Да. вы пойдете, да, Да, дальше? ну, Кадом давлат аз дигарон дида зиёдтар Кубоки Азияро оиди футбол сазовор мешуд? Скорее всего, Кубоки Азия. Азия. Это Япония, Корея. Нет, нет. Либо Япония, либо, по-моему, Австралия. Не, Австралия. Не, это... Бозӣ мекардам. Азия, да? Хуб, хушро фикр кунед. Накануз то самон. Индонезия? Да. Кубоки Азия. В общем, у кого больше было? Мне кажется, Япония все-таки. Япония, да? Мне кажется, Япония. Ну, ты другой выбери, нас двое все равно. Знаешь, шанс больше будет. Какой-нибудь... В общем, да? Ну, Я тоже уверен, то, что это Япония. Япония, мне кажется. Япония? Да. Баста. Япония. Хоп! Момент истины. Ваш ответ неверный. Кто? Я шучу, он верный. А О, почаще воқеан. Подходите, мы вот тут гуляем. Ман дар ҳайрат ҳастам. Бачаҳо, ба худо, молодец, ну не ки о пранк буд. Да, и мы так и знали, то, что... Да, все равно мы умные. Вы умные, Все да. достаточно. Хоб, мутаассифона шумо 100 сомон бурд кардед. Марҳамат, 100 сомон шумо. Ахмад Калон, посвящаю победу своей маме. И что я такой умный в жизни, это все благодаря моей маме. А я-то... А, я и же тебе мой тоже друг, помогал, да. как бы. Ну. И Два нам. вопроса Шумо ответил. фаъол будед, воқеан ҳам. Спасибо. Спасибо большое. Ба шумо ташаккур. Ахмад Калон, спасибо. Рӯз хуб. Ин буд барномаи имрӯзаи мо, ки ба анҷом расид. Агар хоҳед чунин барномаҳо зиёд гарданд, ба ссылкаи дар поён буда дроен, регистрация кунен. Агар бозингар бошем, бозин кунен, агар бозингар ки набошем, просто як бор бидроен, чтоб ҳамхели барномаҳо зиёд шаванд. Хайр, то боздид.